мушзани тоҷик Давлат Болтаев дар мусобиқаҳои бозиҳои Осиё дар Ҳанчжоуи Хитой дар вазни то 92 кило дар даври ниҳоӣ рақиби хитоиаш Хан Хуэйженро ҳам шикаст дода сазовори медали тилло шуд. Ин дуюмин медали тиллоии тими Тоҷикистон дар бозиҳои Осиё дар Ҳанчжоу ва аввалин медали тиллои мушзанони тоҷик дар бозиҳои Осиё дар 17 соли ахир аст. Давлат Болтаев тавонист комёбии мушзани овозадори тоҷик Ҷаҳон Қурбоновро такрор кунад. Мушзани дигари тоҷик Мижгона Самадова, ки дар мусобиқаи занон дар вазни то 57 кило ба нимфинал баромадааст, имрӯз бо Карина Иброҳимова аз Қазоқистон рақобат кард. Самадова ин аввалин шуда дар байни варзишгарони тоҷик соҳиби роҳхати олимпӣ гардидааст. Дар бозиҳои Осиёи Ҳанчжоу 2022 дасти кам бо нишони биринҷӣ сарфароз мешавад. Ба ин тартиб аз 6 медали Тоҷикистон дар ин бозиҳо 3-аш ба риштаи ҷудо, 2-аш ба кураш ва 1 ба бокс марбут аст. Сомон Маҳмадбеков дар риштаи ҷудо дар вазни то 81 кило медали тилло ба даст оварда буд. Темур Раҳимов дар вазни боло аз 100 кило медали нуқра гирифт. Беҳрӯзи Хоҷазода дар вазни то 73 кило барандаи медали биринҷӣ шуд. Хайрандеш Муродзода дар риштаи кураш дар вазни то 66 кило ва Ҳақназар Назаров дар вазни то 90 кило бо медалҳои биринҷӣ сарфароз гаштанд.